вохӯрии дастаҳои ғулакандози ноҳияи Ҷаббор Расулов ва Гулистони шаҳри Гулистон дар даври 18-уми Лигаи дуюми минтақаи Суғд дар варзишгоҳи пахтакори ноҳияи Ҷаббор Расулов баргузор шуда, бо пирӯзии футболбозони дастаи ғулакандоз ба анҷом расид. соҳибони майдон футболбозони дастаи ғулакандоз дар дақиқаи 39-уми дидор ҳисобро кушоданд. туби нахустини вохӯриро Муҳсин Мирзоев ба дарвозаи Гулистон зад. дар нимаи аввали вохӯрӣ дигар ҳисоб тағйир наёфт. 12 дақиқа баъди оғози қисми дуюм соҳибони майдон туби дуюми худро ба самар расониданд. голро ба дарвозаи Комрон Муродов бозигари рақами 14 ғулакандоз Муҳриддин Муиддинов зад. дар дақиқаи 76-уми бозӣ Рифат Сатторов туби севуми дастаашро вориди дарвозаи меҳмонон кард. Шаҳзод Дӯстбоев 4 дақиқа пеш аз анҷоми вақти асосии вохӯрӣ голи чоруми ғулакандозро ба самар расонид ва бо ҳамин ҳисоб вохӯрӣ ба анҷом расид. ёдовар мешавем, ки ин ду даста ҳоло дар ҷадвали Лигаи дуюм сарнишинанд ва барои дарёфти мақоми аввал мубориза мебаранд. дар ин давр ҳамчунин дастаи Ашт Хистеварзро бо ҳисоби 4-0, Тоҷ Тимурмаликро бо ҳисоби 5-1 ва Исфаракандро бо ҳисоби 5-1 шикаст доданд. вохӯрии дастаҳои Сипитамен ва Равшани Зафаробод бо ҳисоби 0-0 мусовӣ ба анҷом расид.